Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали Муҳаммад. Ман имрӯз 25 феврал рӯзи чоршанбе тамошо кунед. Имрӯз бародаро 3 сар молҳои зоти ширӣ пешкаш шумо мегардонем. 3 сар бачкони азиз, ина тамошо кунед. Дастгирра канда намекунем ва обязательно ба дастгири шумо қатъи хатман видеои навори пурраша пешкаш шумо мегардонем. Нархи ин барои шумоён 33000 сомонӣ боз муомилаш аст. Нархи инамиш боша 27000 сомон боз муомилаш аст барои шумоён. Ҳар душам буғузои наздик тайёр аст. Мана тайёр аст. Хатохоҳ. Як 10 рӯза ҳам қадар вақтш мондагӣ. Парода чорну пёстура. Ишам. Ишта 20 рӯз вақт дора. Сеюм зоишай. Баиш бошад якум зоишай. Бачкони азиз. Моли бақватаи ё мана молои калон-калонай. Мана бинед. Ин молмон то 20 литр шир таъмин мекардаги молае. Баъди 20 рӯз гусала мекунад ин худохоҳ. Ин тага бинед. Ина. Бардаро лайка мезанам, видеороликои моро падилиса намоед во видеои пурраша пешкаш шумо мегардонем.